нахуст чорабинии фарҳангии фароғатӣ аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар боғи истироҳатии фароғатии Наврӯзгоҳ таҳти унвони шоми Турсунзода доир гардид. бояд гуфт ки озмуни шоми Турсунзода ва шоми деҳот ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода эълон гардидааст, дар тамоми корхонаву ташкилот ва ҷамоату деҳот ташкил карда шуда, мақсад барои дарёфти чеҳраҳои нав ва эҳё гардонидани ҳунарҳои миллии мардумӣ мебошад. дар ин ҷо аз ҷониби сокинон намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили дӯзандагӣ, сандуқсозӣ, дуретгарӣ, хӯрокҳои миллӣ ва як макони гӯшаи сайёҳӣ ташкил ва пешкаши аъзои ҳакамон гардонида шуд. чуноне ки пешвои муаззами миллат дастур доданд ки дар ҳар як хонадон бояд мардум ба ҳунарҳои мардумӣ, яъне ки ба ҳунаромӯзию касбомӯзию дигар бояд машғул бошанд ки имрӯз сайёҳони ҷаҳон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меоваранд ва шаҳри Турсунзода ки яке аз мавзеъҳои бисёр ҳам зебои ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад ва дар қаламрави шаҳри Турсунзода якчанд мавзеъҳои сайёҳӣ мавҷуд ҳастанд ва бешубҳа мо гумон мекунем ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ки имрӯз ба рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир карда истодааст ва ҳамчунин Тоҷикистон ҳамчун як давлати аз ҷиҳати амну осоиштагӣ муаррифӣ гардидааст ва мо гумон мекунем ки ин сайёҳон ба шаҳри Турсунзода низ ташриф меоваранд ва аз ҳунарҳои мардумӣ, аз он урфу одат ва суннатҳое ки дар шаҳри Турсунзода ҳаст бархурдор мегарданд. дар ин чорабинӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода низ дар васфи ватан, ваҳдат ва ҷавонӣ шеъру сурудҳо қироат намуданд. ҳамчунин аз ҷониби донишҷӯёни коллеҷу литсейҳои ҳудуди шаҳр намоиши либосҳои миллӣ доир гардид. мо ҷавонони шаҳри Турсунзода хеле хушҳол ва хурсанд ҳастем ки бо ташаббусу дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвари азизамон Тоҷикистон шоми ҷавонон ва шоми фарҳангию фароғатӣ баргузор гашта истодааст. ман ҳамчун як иштирокчии озмун хеле аз он хурсанд ҳастам ки чунин чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ дар шаҳри мо, дар шаҳри Турсунзода низ баргузор мегардад ва дар инчунин ҳунарҳои мардумии мо низ таблиғ мешавад ва ба маърази тамошо гузошта истодаанд. дар ҳақиқат эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз як тараф барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии ҳунармандони мардуми кишвар бошад, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад. баъдан дар боғи ғалаба ва назди муҷассамаи модар низ барномаҳои консертӣ аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ташкил карда шуда, кормандони шӯъбаи фарҳанг бо сурудҳои ватандӯстона таби ҳозиринро шод гардониданд.